раҷабалӣ ғафуров сокини 25-солаи деҳаи нилӯи ноҳияи ҳисор баъд аз 2 рӯзи расман аз ҳамсараш ҷудо шудан даст ба худкушӣ зад. ҷасади овихтаи марҳумро бародараш субҳи барвақти 7 феврал аз ошхонаи манзилашон пайдо кардааст. тақрибан соатҳои ҳами 6-6:30 буд. ҳами омадам ҳами свет куштагӣ буд. омадам светҳои дар гирондам. ман ҳаминҷо омадам аку нав чой мемонам гуфтам ки ман ҳаминҷо ба кашолат будам. сарам хам буд барои чи ино рост истода бошам гуфта боле нигоҳ кардам ки банд ба овизон. баъд ҳаминҷо фуро вардам. ман ҳаминҷо ба рост сандуқ мондаи буд. ҳаминҷо фуро вардам. ман такя ба ҳам сандуқ мондам ба рафтам ҷиғ задам. 12 рӯз шуд бачаам хонам буромадай. марҳум раҷабалӣ 6 сол қабл хонадор шуда буд ва 3 фарзанд дошт. зиндагии фақирона доштанд ва саломатияш низ хуб набуд. пас аз як ҷанҷоли миёни зану шавҳар дар моҳи октябри соли гузашта ҳамсари раҷабалӣ кӯдаконашро гирифта ба хонаи модараш рафт. хай зан ба зан мулоқисаи ваи кадагием на кадагӣ нестем не кадагием ки ҳақоратое ки ваи кард ма гашта замина додум дига дахолат дар зиндагии фарзандум ма дига ба дахолат накардум апаҷон. ҳамсари марҳум раҷабалӣ ба ҳамин барои ҷудо шудан ба додгоҳ муроҷиат кардааст. додгоҳ пас аз 4 моҳ онҳоро аз ҳам ҷудо кард ва барои фарзандон ба раҷабалӣ пардохти алимент таъин намуд. ки ба писари ман 110 сомӣ 3 гудак да алимент ҷудо карданд. гашта буромадем ай суд гуфт ки очаҷон ма дармандум гуфт алимент дода наметонам гуфт алимент ма зурӣ мекана гуфт ман не хам шида метонам не рост шида почаҳо месӯза очаҷон. ма гаштуму гуфтам очад намурдай очад кор мекана алименти тора метия. ма ба кор буромадум рафтум кор дадар омадум соати 6 саҳарда ки занг задан ки писарот ба худкушӣ даст задай. дар мавриди сабабҳои худкушии раҷабалӣ ғафуров ҷониби ҳамсараш ҳанӯз чизе нагуфтааст. аммо тафтишоти қазияи худкушии раҷабалии 25-сола аз сӯи мақомоти интизомии ноҳияи ҳисор шурӯъ шуда ва идома дорад. аммо ин ҳодиса аз шумори худкушиҳои ахири мардон дар тоҷикистон аст ки ба гуфтаи равоншиносон марбут ба масъалаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ, дониши нокофии динӣ, адами дастрасӣ ба иттилооти равонӣ то маризиҳои равонӣ аст. тарафи дигар ин эҳсосӣ қабул кардани зиндагӣ аст. аксари мардум ҳаётро ба эҳсос ба эмотсия қабул мекунанд. онро шарҳ додан, таҳлил кардан баъзе чизҳо надошт. сабаби он мешавад ки онҳо ба ин чиз гирифтор мешаванд. яке аз сабабҳое ки худкушӣ даст мезанад ин худкушии эътирозӣ аст. сабабҳои дигар аст. эътироз мекунанд ба ин ё он омилҳое ки ба онҳо асар мерасонанд. дар соли гузаштаи 2018 дар тоҷикистон ҳудуди 500 нафар ба худкушӣ даст заданд ки беш аз 200 нафари онҳо зан, тақрибан 40 тани дигар духтарони ноболиғ ва боқии мардон ҳастанд. манобеи расмӣ мегӯянд аксари ин афрод бино ба мушкилоти хонаводагӣ, бемории равонӣ ва вазъи бади иҷтимоӣ ба зиндагии худ хотима гузоштаанд.